ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони ютуб канали рӯзномаи хатлон. нашри навбатии барномаи навзи хатлонро манзури шумо мегардонем. бо шумо дар барнома ман Набиҷони Сайдаброр ҳастам. имрӯз бо шумо шумораи 27-уми рӯзномаро муаррифӣ мекунам. бо ҳам мебинем ки шумораи навбатӣ чӣ гуна мавзӯъҳоро бо худ дорад. ин шумора ки санаи 11 май дар арафаи иди Саиди Фитр ба дасти чоп расид, дар саҳифаи якуми он паёми табрикотии раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ба мардуми сарбаранди вилоят ҷой дода шудааст. дар паёми табрикотии раиси вилоят таъкид шудааст ки мо бояд ба исрофкорӣ роҳ надода буҷаи оилаи худро хуб нигоҳ дорем, чун соли 2021 аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид соли ҳалокатбор ва соли мушкилиҳои вазнину бесобиқа аз қабили хушксолӣ, норасоӣ ва камшавии маводи озуқа, афзоиши бекорӣ ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ эълон шудааст. дар охири сухани табрикотии раиси вилоят зикр доштанд ки мо имсол дар арафаи ҷашнгирии 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ қарор дорем. ҳар яки моро мебояд ки пайи ободиву созандагӣ бахшида ба ин санаи муҳим бошем. инчунин зикр доштанд ки аҳли заҳмати вилоят ҷиҳати бунёду аз навсозии 8000 иншоотҳои таъйиноташон гуногун саҳми босазо доранд. дар саҳни коллеҷи ҷумҳуриявии санъати шаҳри Кӯлоб ин пайкараи сарояндаи маҳбуби тоҷик Кароматулло Қурбонов гузошта шуд. дар ин маросим раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ва фарзандони марҳум Кароматулло Қурбонов яъне Муҳаммад Рофе ва Нозия пардоро аз рӯи ин пайкара кушоданд. оя медонед ки тариқи газета ҳамкнун мо шумо имкони тамошои видеоҳоро низ дорем. масалан ҳамин мусоҳибае ки Муҳаммад Рофеи Кароматулло ҳангоми кушодашавии ин пайкараи падараш анҷом дода буд, шумо метавонед тариқи ана ҳамин QR-коде ки дар зери мавод оварда шудааст тамошо кунед, вале намедонед чӣ гуна. ман ба шумо нишон медиҳам. ба экран таваҷҷӯҳ намоед, мефаҳмед ки чӣ гуна. масалан ҳангоми гирифтани мавод QR-коде ки дар поён гузошта шудааст, шумо метавонед ки ба телефонҳои ҳушманди худ онҳоро сканароват кунед ва ҳамзамон ворид шавед ба дохили видео. инро хуб тамошо кунед ва хуб мефаҳмед ки чӣ гуна ворид мешаванд. санаи 8 май дар маркази вилоят шаҳри Бохтар маросими таҷлили рӯзи ғалаба бо иштироки раиси вилоят ва дигар шахсони расмӣ баргузор гардид. дар ин рӯз барномаи ҳунарии ҷолиб ҳам манзури аҳли ҷамъомадагон гардид. аз ҷумла ҳунарманди халқии Тоҷикистон Алауддин Абдуллоев ҳунари сарояндагии худро нишон дод ки ҳамкорони мо дар он ҷо буданд ва навори сурудаашро сабт карданд. чуне дар боло гуфтам, ин кодро сканароват кунед, дохили видео мебарад. дар гӯшаи доимии набзи Хатлон ахборҳои муҳим ва рӯйдодҳои ҳудуди вилояти Хатлон ҷой дода шудааст ки метавонед ба он шинос шавед ва рӯйдодҳои муҳимро бифаҳмед. дар ин саҳифа сафари кории сарвазири мамлакат муҳтарам Қоҳир Расулзода ба минтақаи Кӯлоби вилоят ва боздид аз иншоотҳои бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёдшаванда гузориши муфассал ба нашр расидааст. мавзӯи муҳиму мубрам таъсиси ситод оид ба бартарафсозии оқибатҳои табиӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. санаи 7 майи соли ҷорӣ тахминан соатҳои 14:00 дар деҳаи Навобод 4/5 ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ офати табиӣ ба қайд гирифта шуд. пас аз боздид бо супориши раиси вилоят ситоти вилоятӣ оид ба бартарафсозии офатҳои ҳолатҳои фавқулодда бо роҳбарии муовини раиси вилоят Низом Мирзозода таъсис дода шуд. навори видеоиро шумо метавонед дар саҳифаи YouTube канал ба тариқи ҳамин QR-код бибинед. мавзӯи рӯз: либоси ягонаи миллӣ. оё коргоҳҳои худе аз кӯҳдааш мебароянд? ба ин савол агар посух гирифтан мехоҳед, ба саҳифаи дуюми рӯзнома ба шумораи 27 таваҷҷӯҳ намоед. посухи мушаххас мегиред. инак расидем ба саҳифаи 3 рӯзнома. дар ин саҳифа шеъри шоир Амиршоҳи Хатлонӣ ҷой дода шудааст ки бисёр ҳам мубраму актуалест. ҳамкорони мо лавҳаеро бар матни ҳамин шеър омода кардаанд. аз ҳақиқат ҷои гурез нест ва сулҳу дӯстӣ мехоҳем. ин ҳарду маводе ҳастанд ки оид ба қазияи воруқ ва сарҳади Тоҷикистон дар ин минтақа ба чоп дар саҳифаи 3 расидаанд. идомаашро аз ин саҳифаи зикршуда мутолиа намоед, дӯстони азиз.
рубрикаи доми бо номи дидгоҳи хос. мавзӯъ 22 сифати тоҷик. ин мавзӯъ дар саҳифаи союми рӯзнома ҷой дода шудааст. шумо низ метавонед маводро мутолиа кунеду ин сифатҳои мардуми бузурги тоҷикро бидонед. ғалабаи дастаи Хатлон дар дербии вилояти Хатлон. ҳафтаи гузашта дар доираи бозиҳои даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ ду тими вилояти Хатлон, дастаи Хатлони шаҳри Бохтар ва дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб бо ҳам рақобат карданд. натиҷа ва рафти бозиро шумо метавонед аз саҳифаи сеюм дастрас намоед. инак расидем ба саҳифаи чорум. дар ин саҳифа бахшида ба 12 май рӯзи шашмақом ду маводи ба нашр расидааст ки муаллифонаш Ҳангомаи Исмат ва Фирдавс Умаров мебошанд. агар аз таърихи шашмақом ва ё дар бораи ҳаёти шашмақомсароёни вилояти Хатлон донистан мехоҳед, пас саҳифаи чоруми ин шумораро дастрас кунед, ҳатман қонеъ мегардед. ҳамчунин дар давоми ҳафта ҳайати эҷодии як силсила видеоҳоро аз маҳалҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Вахш омодаву дар сомонаҳои интернетӣ ва саҳифаи рӯзномаи Хатлон, инчунин дар саҳифаи ютубии рӯзнома пахш карданд ки ин лаҳза якчандтаи онҳоро бо манзури шумо мегардонем. мо миннатдорем аз пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистонмон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моро ҳамин хел дастгирӣ мекунанд, бо ғизои таъмин кардестиян, шугр айгом чи кам нестам. мо ҳамин хел миннатдор ҳастем ки аз ҳамин ҳукуматдорӣ, аз ҳамин давлат, аз ҳамин ноҳия ва аз ҳамин хел чизо моро дастгирӣ мекунанд. мо аз ҳамин то осмон миннатдор ҳастем. соҳиби ҳама чиз мо бовар кардем ки мо иншоалло соҳиби ҳама чиз мешем дар ҳамин қишлоқ. худоро шукр мекунем ки ҳамин раиси муҳтарам моро дастгирӣ мекунад. мо аз ҳамин то осмон аз ҳамин раиси ноҳия Юсуф Қурбоналӣ не и боло нара ки на кардадем به هر چی بچه شما خودتون برآمدین اینجا؟ هم برمادم که اوزا ساعت هفت دیگه ای کودک‌ها رو برآوردین؟ شما میتوانید با نشانه زیرین وارد شبکه ما در یوتیوب و یا سامانه‌های اینترنتی ما بگردید. این و دیگر ویدیوهای جالب رو تماشا کنید. من نبیجان سیدابرار با شما تا هفته آینده خداحافظی میکنم. با روزنامه خطلان باشید.